Шумо дар шабакаи Нигматов Мансур дар барномаи маҳорат бо Нигматов. Имрӯз гурӯҳи А ва мо 10 нафари одамое ки роӣ кардем, якум, дуюм, сеюм то даҳума, якум ҳамиёро тамошо мекунем. Баъд хулоса мо мебароем, ки ки беҳтарин маҳорати худша нишон додага. Ва шумо метавонед ба дӯстотон роӣ кардан, одамое ки иштирокчианд, дуроянд, лайк гузоранд дар комментария дар ҳар як рақами иштирокчии худтон. Барои кор хай тамошо мекунему, хай дар вақти барнома мо мегӯем, чӣ гапу чӣ кор шудага. Ман якум бор видеотонро тамошо дорам. Ишқе иштирокчии рақами як. Бача рассомӣ мекарда. Расм мекарда, маҳорати хеле хуб. Гуфта ки обои мехаре, хонада краска мараска мехареву, гуфта ки девола ба ягон рангу бури, ягон дизайнери, ягон бачаи мардак пляж кара, хеле пляжа дӯст медошта, мехоста ки Малдивияро ягон ҷо дамгирӣ. Беҳтарин, офарин. Гуфта ки чисто на море. Полный сафед, хирсу мирсу, оҳу. Хай, беҳтарин, хушрӯ, маҳорати рассомӣ дошта, маҳорати рассомӣ, ки дар деволҳои хона мекашта. Ба хона залаш медурои, ягон ҷангал, дигар ҷоя, як ҷош медурои, пляжу мляжа. Беҳтарин. Чай драконс бо алов дошта дааш. Маҳорати рассомӣ, рақами 001. Ба кадоми маҳкум меша иштирокчӣ, дуроен, лайкш гузорен дар зери комментария, номуш меша, дурен, лайкш гузорен. Ва ай 10 нафаре ки гурӯҳ, се нафар мегузара барои финал. Иштирокчиам маҳорати рассомӣ дошта. Қалам кати мекашда. Хушрӯхай корусу ки боша, кашдиста. Бафкум райдерай, о, райдерай, не, райдер нест, ивай Стёпа, о, Стёпа бози хизмат. Беҳтарин. Бачаҳои қадам қурбон. Имконияти фиристодани маблағ аз Россия ба дӯстону наздикон бо барномаи мобилии Фаври интиқол аз Коммерсбонки Тоҷикистон боз ҳам осонтар шуд. Танҳо аз 1 март то 31 майи соли равон тариқи рақами телефон аз дилхоҳ корти бонкҳои Россия ба сурати ҳисоби ҳамёни мобилии фаврӣ ва корти миллӣ бе комиссия маблағ бифирист. Истифода аз ҳамёни мобилии фаврӣ ва корти миллӣ аз Коммерсбонки Тоҷикистон хеле осон аст. Тафсилоти бештар бо телефони 44 630 88 88 ва ё дар сомонаи cbt.tj. Коммерсбонки Тоҷикистон бо мо имкониятҳо фарохтаранд. Панҷ маҳорати турникашӣ дошта, амқ мекард, хо маҳоратшам хеле хеле хуб дар маҳораташ чӣ мекард. Бача, сарус топо нахра, насна пуштаки. Бача, оста. Иштирокчи панҷ. Ба нагуфтанам, ки бисёр одамо мегӯянд, ки ака Мансур, ман репи маҳорати репхонӣ дорам, ра чизи маҳорати дори роӣ ки фарқш неста. Бисёр реперо нависида, ака Мансур, ман реп мехонам. Реп ҳане ки хонем, бе минус хонем. Реп роӣ карани бошем, бе минус маҳоратона нишон додем, барои ки медонем, ки авторский права меша. Барои ҳами минус, бе минус роӣ кунем, бе минус хонем репа. Иштирокчи кунам, ин чиз риска бозакшина баландиш бафун бача, баланди бад де то охирам камера чи рақами 6. Чашта набанди бо, бача, чашта мебаста ку бешухма. Якум бор тамошо дорам, чӣ дорам. Гол мезанад чи ҳамҷа? Опа, молодец! Рақами 6. Мумкин қай шаш ҳафт бор карда гӯшанд, лекин молодец, беҳтарин. Рақами 7. Барои чӣ қамаш мекунанда? Барои як кори кардан, як движение кардан. 8. Ира рости гап, сурат чароӣ карда будан, агар хато накунам, бояд расми мара каш, агар хато накунам. И ба филм иштирокчӣ аммо ду во набудам, филм дига иштирокчие, аммо барои ки стили вараққапиш дар таги варақ мондаги иштирокчи дига иштирокчи. Куртаи клетиш хеле сафед сиёҳ надошт, гаро хуби қабул, беҳтарин. Армонам биё, дарду дармонам биё, шудам хазон ман дар орзуям. Ҳунари Реза омодагӣ дошта, рақами 9 чӣ кора? Мушка чӣ кор? Мошина муштиса, чӣ кор каста? Маҳорати мушкӣ, молодец! Ман ҳар кас надорам маҳорати мушкӣ, мошина шудан. Мошикаси чӣ кор шуд, намефаҳмам, токша мебинам. Мошина шуда. Иштирокчи рақами 10. Инам ҳамин турник кати сару кор дошта. Сар кор нахӯра. Э бача. Рақами 10 маҳорати ҳамин турникашӣ мурникашӣ дошта, корои чизо хай чо сос кара. Барои ҳам бисёр одам чӣ маҳорат дорем, маҳоратотон нишон додем. Ин буда гурӯҳи А, 10 иштирокчӣ ва дар таги ҳамин зери ҳамин видео комментариёда номошон нависта мешавад ва дар ҳамин номошон лайк монед, ки лайк кадомеш бисёр боша ва ман метавонам 3 каса интихоб кунам. Якум одаме ки ман интихоб мекунам ай гурӯҳи А 15 хол зиёдтӣ мегирад, дуюмише ки ман интихоб мекунам 10 хол мегирад, сеюмише ки интихоб мекунам 5 хол мегирад. И дар боло чанд қа лайки дига гирифт, ё ранги бонусшон мешавад. Барои ҳам қа ҳозир ман мегӯм ки я ман якум мегирам, интихоб мекунам. Якум ман интихоб мекунам ки ҳунари хушрӯ доштагиай, бисёр ман рости гап коро чия кардагиай, барои рақами 001 метиҳем 15 хол айман тӯҳфа мешаша, 15 хол барои ки расомӣ кардагиай, расомӣ чизи кама хинда. Баъд дуюм бача ки туп кати жонглёр мекуна, шояд ки мумкин 10 бор ҳаракат карда боша, 11 бор ҳаракат карда боша, чанд бор кардаги боша ҳамин кора, ҳамуда 10 хол метиҳам. Рақами 3 да 5 холи дигар. Якум рақами 1 15 хол, рақами 6 рақами 6 10 хол, рақами 3 5 хол. И уже автоматически ҳам хол дорам. Баъд шумо уже лайкотонро мегузаронед, бо дар боло ҳамин чизое ки мо додагӣ бо ҷамъ мешаванд. А дига 7 иштирокчӣ айнол сар мекунанд ва лайкошонро ҷамъ кардану барои ҳамин ҳаракат кунед, дӯстотонро гӯен дуроянд дар ҳамин зери видео лайкошонро гузоранд ва касе чӣ маҳорате дора, марҳамат дар телеграми рақами мо роҳӣ кардан гиред, маҳоратонро нишон додан. Ин буд гурӯҳи А, гурӯҳи Б пага ё паги дига саҳар мепартем. Ҳаматонда барори кор ҳаракат кунед ва соҳиби яке аз ин тӯҳфаҳо шавем. Барори кор шумо. Акнун дар хона нишаста метавонед ба озмуни маҳорат бо Нигматов озодона иштирок кунед. Дар ин озмун аз ҳар гӯшаи Тоҷикистон метавонед ба мо ҳунару маҳорати худро бо телефони мобилиятон сабт карда равона созед ва аъзои ҳакамон аз ин наворҳои ҷолиб беҳтаринашро интихоб мекунанд. Салом алейкум. Шумо дар шабакаи Нигматов Мансур. Ҳол мегӯяд чӣ ба қадер набудем? Мо ба дер набудем барои чӣ ки тем як чизе ки навигарӣ катибем. Навигарӣ чӣ хеле? Нав. Ба нав, барномаи нав. Номи барнома ча? Маҳорат бо Нигматов. Ин розыгрыш намекунем мо ягон каза, не билет мехарем, ягон каза подписаться мекунем. Фақат як кор мекунем. Маҳорати худтон нишон медиҳем ки мара дар ҳайрат монед. Ман бояд ки дар ҳайрат монам ки ягон гап надорам, ин одам кора кардед. Чӣ хел? Ҷои якум 5000 сомон, ҷои дуюм ноутбук, ҷои сеюм телефони А50 Samsung. Ва ҳам мегӯм ин иқдома якҷоягӣ бо Коммерсбанк Тоҷикистон пешниҳоди шумо мекунем ва шарикҳои расмӣ КММ 0101 ва PC Brand. Маҳорати худтонро нишон тен, гитаристен шумо, сварка мекунед, чиз мекунед, мара дар ҳайрат монед. Всё, тамом, ҳам кор кунед. Рақамҳои мо дар видеотонро роӣ мекунем, дар телеграм мо мегирем, тури якума объявить мекунем, чӣ кор бояд шумо кунед, тамом. Барои ҳамқа чӣ маҳорате дорен, маҳоратонро нишон тен ва ба қувват гирен. Ва нагуфта намонем ки дар таги видео ссылка мемонам фаври интиқол барои худтона, ягон ки аз Россия ба Душанбе ба хонагиётон агар пул равона карда бошед, марҳамат Play Market ва App Store скачать кунену ва истифода баред. Ҳаматонда барори кор сарусимаш гирен ки 5000 сомон, ноутбук ва телефони А50 соҳибшон меёбад. Тайёрем? Номерои Телеграм ҳаст, тарзи маълумота ҳозир мебинем. Барори кор. Маҳорат бо Нигматов. Чӣ бояд кард? Телефони мобилиятонро гирифта, ба таври горизонталӣ маҳорати худро сабт карда, ба телеграми мо равона созед. Ҳамчунин ному насаб, сину сол ва маҳаллаи зистатонро дар ҷо созед. Тарзи овоздиҳӣ чунин мегузарад: ба Ютуб канали Мансур Нигматов даромада, навори охирон гузашташударо хуб тамошо кунед ва рақами иштирокчии писандидаатонро лайк гузоред. Тарзи овоздиҳӣ дар комментария ҷойгузорӣ шудааст. Дар ин ҷо 10 нафар иштирок доранд. Шумо иштирокчии писандидаатонро бо лайк дастгирӣ кунед. Ба ҳамин аз ҷониби шумо як овоз ба ин иштирокчӣ гузаронида мешавад. Ғолибонро тӯҳфа интизор аст. Дар ҷои якум 5000 сомонӣ, дар ҷои дуюм бошад ноутбук, ҷои сеюм телефони Samsung A50. Ҳарчи зудтар маҳорати худро сабт карда, ба суроғаи мо равона созед. Маҳорат бо Нигматов.